ҷои ёдоварӣ аст ки сол то сол дар пойтахт бо таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сатҳи хизматрасонии роҳу нақлиёт беҳтар шуда, инфраструктураи мавҷуда низ дар мисоли таъмири роҳҳо ва пулу дигар иншоот ба талабот мувофиқ шудааст. вале дар ин баробар аз ҷониби ронандагон нодида гирифтани ин ҳама шароит ва талаботи мавҷуда боиси нороҳатӣ ба иштирокчиёни дигари ҳаракат дар роҳ мегардад. бо мақсади бартараф намудани чунин мушкилиҳо аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе пайваста дар пойтахт чораву тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. вуруди воситаҳои нақлиёти шахсӣ, кироякашӣ таксӣ аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба шаҳри Душанбе яке аз мушкилоти дигари самти мусофирбарӣ дар пойтахт аст. зеро таҳлилҳо нишон медиҳад ки воситаҳои нақлиёти мусофиркашии таксӣ аз шаҳрҳои Ваҳдат, Ҳисор, Роғун, Файзобод ва ноҳияи Рӯдакӣ ҳамарӯза ворidi шаҳри Душанбе шуда ба мусофиркашонӣ машғул мешаванд. теъдоди чунин воситаҳои нақлиёт бо рақамҳои зарди силсилаи ТТ тахминан 800 000 адад ва воситаҳои нақлиёти шахсӣ ки ғайриқонунӣ дар пойтахт ба мусофиркашонӣ машғуланд тахминан 3000 ададро ташкил медиҳанд. ворид шудани таксиҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ вазъиятро бозам мушкилтар гардонда ба танбашавӣ дар бисёр кӯчаву хиёбонҳо оварда мерасонад. ҳамин аст ки аз ҷониби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе пайваста чораву тадбирҳои соҳавӣ амалӣ мегардад. вале дар ин самт маърифати ронандагон низ бояд баланд бардошта шавад. фоидаверонкое ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба чашм мерасанд, ин беиҷозатнома ва ғайриқонунӣ ба фаъолияти мусофиркашонӣ машғул гаштани ронандагони хурди таксӣ мебошанд ки онҳо бе литсензия, яъне бе иҷозатномаи дахилдори мақомоти давлатӣ ба кашондани мусофирон машғул мегарданд. бо мақсади ошкор намудани чунин ҳолатҳо аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мунтазам чорабиниҳои мақсаднок гузаронида мешаванд. моддаҳои 323 ва 510 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои худсарона баромадани ронандагони воситаҳои нақлиёт аз самтҳои муқарраршудаи ҳаракат ва ғайриқонунӣ машғул шудан ба фаъолияти мусофиркашонӣ ҷавобгарии маъмуриро муқаррар намудааст ки дар аксар вақт ронандагони таксиҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ барои мусофиркашонӣ дар пойтахт аз тарафи бозрасону нозирони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар асоси он ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. дар дилхоҳ ҷойҳо гардиш намудан ва таваққуф кардани ин воситаҳои нақлиёт ба ҳолати муқаррарӣ табдил ёфта низоми мӯътадили ҳаракатро халалдор намудааст. дар баъзе кӯчаву хиёбонҳои пойтахт аз ҷумла кӯчаи Садриддин Айнӣ назди мағозаи Олами китоб, изгоҳи марказии савдои Садбарг, меҳмонхонаи пойтахт, хиёбони Рӯдакӣ, гардиши консерваторияи миллӣ, чораҳаи кӯчаи Гагарин, хиёбони Сино, маркази тиббии шаҳрии рақами 3 ва ғайра воситаҳои нақлиёти сабукрави шахсӣ изгоҳҳои худсарона ташкил намуда озодона ба мусофирбарӣ машғуланд. бинобар ин мувофиқи талаботи моддаҳои 8 ва 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шудани нақлиёти мусофиркашӣ шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Ҳисор, Роғун ва Файзобод, Ваҳдат, Ҳисор, Роғун, Файзобод ва Рӯдакӣ ба пойтахт қатъиян манъ буда ҷиҳати пешгирӣ намудани чунин ҳолат нисбати ронандагони ин гуна воситаҳои нақлиёт чораҳои маъмурӣ андешида мешавад. аз ин рӯ зарур аст ки ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсии таксӣ фаъолияти худро дар хатсайрҳои муайян хуб ба роҳ монанд. дар сурати чунин қонунвайронкунӣ нисбат ба онҳо нишондоди санадҳои дахлдори соҳа татбиқ карда мешавад. новобаста аз тадбирҳои анҷомдодаи кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ин самт то ҳол ронандагоне ба назар мерасанд ки ин амали худро идома дода дубора ба фаъолияти ғайриқонунии мусофирбарӣ машғул мешаванд. бо мақсади пешгирии чунин ҳолат кормандони соҳа чунин ронандагон ва воситаҳои нақлиёти онҳоро ба майдончаи назди шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас намуда нисбат ба онҳо протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. роҳбарияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо ин ронандагон корҳои фаҳмондагӣ гузаронида аз онҳо талаб намуданд ки қоидаҳои ҳамлу нақли мусофиронро ҳамаҷониба риоя намуда минбаъд ба чунин амалҳои ғайриқонунӣ машғул нагарданд. зимни мулоқот таъкид шуд ки бояд ронандагоне ки аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба шаҳр мусофир меоранд ҳатман бояд аз терминалҳои мавҷудаи пойтахт истифода намоянд, зеро дар онҳо шароити созгор фароҳам шудааст